бонки миллии тоҷикистон бори нахуст дар пусух ба суоли Радиои Озодӣ 15 январ мавқеи расмии худро дар марвиди биткоин, як навъ асъори рақамӣ ва ё крипто асъор баён кард. бонки миллӣ мегӯяд ҳамаи додугирифт тавассути ин асъор ба таври ниҳонӣ сурат мегирад ва ин хатарҳои иҷрои амалиётҳои марбут ба маблағгузории терроризм, шустушӯи пул ва дигар амалҳои молиявии ғайриқонуниро зиёд мекунад. амалиётҳо бо крипто асъори биткоин бидуни бонкҳо бевосита миёни дорандагони он сурат мегирад. ин ҳолат ба навиштаи бонки миллӣ хатарро дар пай дорад. барои мисол, бонки миллӣ гуфтааст, дар интернет фурӯши маводҳои психотерапӣ ва маводи нашъадор тавассути биткоин ҷой дошт. аз сӯи дигар қурби биткоин ноустувор буда зиёд болову поён меравад ва характери ҳаннотӣ дорад. аз ин рӯ бонки миллӣ бо такя ба гуфтаи коршиносон тавсия медиҳад, ки ҳангоми харидорӣ аз биткоин аз эҳтиёт кор бигиранд. биткоин дар қонунгузории Тоҷикистон ҳамчун воситаи муомилот эътироф нашудааст ва бинобар ин бонки миллӣ таъкид мекунад, ки ҳама гуна муомилаҳо дар қаламрави ҷумҳурӣ танҳо бо пули миллӣ сомонӣ бояд сурат бигиранд. биткоин як навъи асъори рақамӣ буда танҳо дар доираи шабакаи интернет бароварда мешавад ва дар ҳамин ҷо дар муомилот қарор дорад. бори аввал ғояи барориши крипто асъорҳо ҳанӯз соли 1992 пайдо гардида буд, аммо истифодаи онҳо оммавӣ нашуд. танҳо соли 2008 идеяи барориши крипто асъор бо номи биткоин аз ҷониби барномасоз таҳти тахаллуси Сатоши Накамото дар амал татбиқ гардид. айни замон дар тӯри ҷаҳони интернет зиёда аз 1200 адад крипто асъорҳо дар муомилот мебошанд. феълан дар миёни корбарон навъҳои гуногуни асъорҳои маҷозӣ маъруфанд.